ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо маслиҳат медиҳем ки ба канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. ин кор вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки хеле калон мекунад. Ташаккур дӯстон. Акнун наворро оғоз мекунем. чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг гуфт ки реванши онҳо бо чемпиони пешина ва чемпиони муваққатӣ Пётр Ян кай баргузор мегардад. Биён суханҳои Стерлингро гӯш мекунем. муҳорибаи гузаштаи ма зидди рақиби сахт буд ва мо ният дорем ки боз як маротибаи дигар вохӯрем. айни замон танҳо ҳамин муҳориба маънои калон дорад ва ман умедворам ки моҳи март дар қафас вомехӯрем. ман медонам ки Шон Шелби гуфт ки UFC 3 саҳна доранд: феврал, март ва апрел. фикр мекунам ки апрел дертар аст. моҳи март беҳтарин вариант мешуд. ман аллакай омода шуда истодам ва ман аз бозгашти худ хеле шодам. ин муҳорибаи беҳтарин мешавад ва мухлисон мукофоти худро мегиранд, агар ки пулҳояшонро дар ғалабаи ман монанд. аз дигар масхарабозон бошад даҳонҳои худро маҳкам мекунанд, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунам ки вақте ки Алҷамин Стерлинг ва Пётр Ян вохӯрданд, Пётр Ян чемпион буд ва дар муҳориба зидди Стерлинг зарбаи берун аз қоидаҳои ММА-ро истифода бурд ва ташкилоти UFC Пётр Янро дисквалификатсия карда ғалабаро ба Алҷамин доданд. ҳамин гуна Алҷамин Стерлинг чемпион шуд ва чӣ хеле ки медонем дӯстон, чанд ҳафта пеш Пётр Ян Кори Сенхагенро шикаст дода чемпиони муваққатӣ шуд ва акнун UFC реванши онҳоро ташкил кардан мехоҳанд. бисёри одамо то ҳол чемпион Пётр Янро мешуморанд, чунки Стерлинг ноадолатона чемпион шуда буд. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? шумо киро чемпиони ҳақиқӣ мешуморед? метонем фикротонро нависен. мо бошам мегзарем ба дигар хабар. президенти UFC Дана Вайт гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов барои бузургтарин ҷангувар дар таърих шудан бояд чӣ кор мекард. биён суханҳои Вайтро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Ҳабиб Нурмагомедовро бузургтарин ҷангувар дар таърих номида мешуд, агар ки боз баромадҳои худро ками дигар идома медод. мутаассифона падари ӯ вафот кард. медонед, ӯ дар зиндагии худ дар чунин марҳилае расид ки вақте ки ту мефаҳмӣ ки ҳамаи кор ба куҷо рафта истодааст. гӯш кунед, вақте ки ту чунон пули зиёд дорӣ, ин чиз ҳамаи корро дигаргун мекунад. тиҷорати ҷангӣ кори хеле душвор аст. барои оне ки ту ҳар саҳар аз хоб бархеста ва ҳар рӯз кор кунӣ, дар ҳоле ки ту чунон пули зиёд дорӣ, гуфтааст Вайт. дӯстон, дар ҳақиқат вақте ки ту пули хеле зиёд дорӣ, мотиватсия ту ба монанди пешина намемонад. аммо дӯстон, ман фикр мекунам ки дар ҳолати Ҳабиб гап дар пул не, балки гап дар падараш буд. Ҳабиб ҳамаи корро аз рӯи нақшаи падараш мекард ва чӣ хеле ки худи Ҳабиб гуфта буд, мо бо падарам ин роҳро оғоз кардем ва вақте ки падари ман дар барам нест, ин роҳро идома додан барои ман маъно надорад. шаби гузашта журналисти ТАСС Игор Лазорин бо соҳиби ташкилоти AMC Fight Night Амир Мурадов оиди Нурулло Алиев суҳбат карданд ва Игор Лазорин аз ӯ пурсид ки Нурулло Алиев барои ташкилоти шумо шавқовар ҳаст ё не, ва Мурадов чунин ҷавоб дод: бале, албатта, беақлӣ аст гуфтан ки Нурулло барои мо шавқовар нест. мо омодаем ки ба Нурулло дар Москва муҳорибаи асосии турнир диҳем. бигзор ки дар Москва баромад кунад. агар ӯ як муҳориба гузарондан хоҳад, пас мо ба ӯ муҳориба барои камарбанд не, аммо муҳорибаи асосии турнирро дода метонем. а барои муҳорибаи унвонӣ, пас ӯ бояд бо мо барои 2-3 муҳориба шартнома банда, гуфтааст Мурадов. ҳамчунин дӯстон, дар вақти суҳбат Игор Лазорин гуфт ки бо Қувват Ҳамидов суҳбат кард ва ӯ гуфт ки ба ӯ муҳориба зидди Нурулло Алиев пешниҳод карданд. ин чизро тасдиқ карда метонед ё не? ва Мурадов дар ҷавоб гуфт ки айни замон корҳои шахсии худро дорад ва аз ҷангҳо каме дур шудааст, аммо чунин муҳориба барояшон шавқовар аст. ва дӯстон, ногуфта намонад ки худи Нурулло Алиев гуфта буд ки агар бо UFC шартнома баста натонад, пас ӯ як муҳорибаи дигар, як муҳорибаи принсипӣ дорад ва мехоҳад ки дар он нуқта гузорад. ва ҳамаамон медонем ки Нурулло Алиев ин суханҳоро оиди Қувват Ҳамидов гуфта буд. аз ҳамин сабаб дӯстон, фаҳмида мешавад ки агар Нурулло Алиев дар Русия боз як муҳорибаи дигар гузарондан хоҳад, пас ташкилоти AMC Fight Night омодааст ки ба ӯ муҳорибаи асосии турнир диҳанд. акнун ҳамаи чиз танҳо аз худи Нурулло ва дастаи ӯ вобаста аст. дӯстон, худи шумо муҳорибаи навбатии Нурулло Алиевро дар куҷо дидан мехостед? метонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бо зуд хонаободу сарбаланд бошед.
дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои риши мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.